шаҳрванди Украина Елена Козикова, ки акнун сокини Душанбест, умед дорад, ки ҷанг дар кишвараш ба зудӣ анҷом меёбад ва Украина қаламравҳояшро бармегардонад. Елена 1,5 сол аст, ки аз шаҳри Днепри Украина ба Тоҷикистон омада дар инҷо кор мекунад. ӯ вазъият дар ватанашро чунин тавзеҳ дод. вазъият хеле мушкил аст. одамон ҳар рӯз дар ғами зинда мондананд. барои ин даҳшат аст, ин дард аст. вақте мешунавӣ, ки дар паҳлӯят чизе метаркад. ман дар ин ҳолати даҳшатнок 1,5 сол зиндагӣ кардам. ҳоло маро барои кор ба Тоҷикистон даъват карданд. аз ин рӯ ман инҷо ҳастам. дар сеюмин солгарди оғози ҳамлаи бедалели Русия ба Украина дар қароргоҳи Иттиҳоди Аврупо дар Душанбе ҳамоише бо ширкати сафирони кишварҳои хориҷӣ ва намояндагони Украина баргузор шуд. ширкатдорон бо маҳкум кардани ҳамлаи Русия ба Украина умед бар он мебастанд, ки ин ҷанг ба зудӣ поён дода шавад. русия нақша дошт, ки дар 3 рӯз Украинаро ишғол кунад. аммо имрӯз аз ҷанги Украина 3 сол сипарӣ мешавад ва ин кишвар назар ба моҳи феврали соли 2022 нерӯмандтар шудааст. тамоми Аврупо ва Иттиҳоди Аврупо дар пушти Украина ҳастанд. дар поёни ин ҳамоиш изҳороти муштараки сафирони Фаронса, Олмон ва Британияи Кабир дар Тоҷикистон нашр шуд, ки гуфта мешавад, аз ҳама бештар Украина сулҳро мехоҳад. бе иштироки Украина ва Аврупо ҳеҷ гуна тасмим дар бораи Украина ва Аврупо гирифта намешавад. танҳо сулҳи ҳамаҷониба, одилона ва пойдор барои Украина, ки шарти зарурии амнияти пойдори фарууқёнусӣ мебошад, метавонад асоси барқарорсозии амнияти байналмилалӣ гардад. Шерали Ризоён, коршиноси равобити байналмилал, бар ин аст, ки оғози гуфтумон дар бораи сулҳ дар Украина як омили бисёр муҳим аст. ба куҷо оварда расониданаш бори дигар мегӯям, ки маълум нест, чун агар кашокаш байни Аврупо ва Амрико бисёр давомдор шавад, онҳо ба ҳам мувофиқат накунанд, анамон низоми амнияти Атлантикаи шимолӣ ба як буҳрони бисёр бисёр ҷиддӣ рӯбарӯ мешавад ва ин шояд воқеан заволи Аврупо дар сиёсати байналмилалӣ ҳам бошад. русия 3 сол пеш 24 феврали соли 2022 ба Украина ҳамла кард. он замон маъмурияти Ҷо Байден, раиси ҷумҳури собиқи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, эълон кард, ки аз Украина пуштибонӣ мекунад. то омадани Доналд Трамп, Амрико дар баробари Иттиҳоди Аврупо аз кишварҳои аслии пуштибони Украина дар муқомимат бо таҷовузи Русия дониста мешавад. Трамп, ки моҳи ноябри соли 2024 дар интихоботи президентии Иёлоти Муттаҳида пирӯз шуд, ваъдаи қатъи ҷанг дар Украинаро додааст. чунин ба назар мерасад, ки дигар Амрико ба Украина кӯмак карданӣ нест, аммо ҳанӯз хабари дақиқе аз сулҳ ё тарҳи сулҳи Украина низ расонаӣ нашуда, ҷанг ҳамоно идома дорад. бархе пойгоҳҳо талафоти инсонии Русия дар ин ҷангро бештар аз 160 000 медонанд. бахши русии BBC ва Медиазона то имрӯз рӯйхати номи 95 328 каси онҳоро нашр кардаанд. талафоти ҷониби Украина дар ин ҷанг 124 056 тан дар миёни шаҳрвандон ва 45 100 тан дар миёни низомиён гуфта мешавад.